паҳлавони маъруфи кишвар Беҳрӯз Хоҷазода ягона муаррифгари Тоҷикистон дар рӯзи сеюми мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳони ҷудо ба шумор мерафт. ин варзишгари меҳан дар даври аввали мусобиқа бар муқобили намояндаи Куба Эстрада Магдиэл ба рӯи татами баромад. дар вақти асосии дидор аниқтараш дар дақиқаи охир паҳлавони мо як имтиёзи вазарӣ дарёфт намуд ва бо ҳамин натиҷа роҳашро ба марҳилаи дуюм ҳамвор сохт. дар даври дуюм ҳарифи Беҳрӯз Хоҷазода яке аз ҷудокорони пуртаҷриба, қаҳрамони ҷаҳон ва барандаи медалҳои чандин мусобиқаҳои бонуфуз Эспасито Ҷованни Итолиёвӣ гардид. дар ин вухӯрӣ низ Беҳрӯз Хоҷазода дар сонияҳои охир аз як имконияти хуб истифода намуда бар ин ҳарифи пурқувваташ, ки довталаб ба шумор мерафт, зафар ёфт. дар рақобати даври сеюм Беҳрӯз Хоҷазода бо қаҳрамони ҷаҳон ва Осиё барандаи 6 карат мусобиқаҳои тозкулоҳи бузург ҷудокори пурқудрати ҷопонӣ Соичи Ҳошимото қувва озмуд. аммо дар ин майдондорӣ бахт ба ҷониби паҳлавони мо нахандиду бо як имтиёзи вазари рақибаш дастболо шуд. ин варзишгари кишвар низ аз муборизаи медалҳо дар қаҳрамонии ҷаҳон маҳрум шуд. имрӯз Тоҷикистонро ду паҳлавони соҳибном Сомон Маҳмадбеков ва Шодмон Ризоев дар вазни то 81 килограмм намояндагӣ мекунанд. ҷараёни рақобатҳоро телевизиони варзиш мустақиман манзури тамошобинон мегардонад. дар финали вазни 73 килограмм миёни мардон варзишгари Швейтсария Нил Штамп бар ламбардои итолиёвӣ зафар ёфт. медалҳои биринҷиро Соичи Ҳашимотое, ки Беҳрӯз Хоҷазодаро шикаст дод, ва Муроҷон Юлдошеве, ки Маҳмадбек Маҳмадбековро мағлуб намуд, ба даст оварданд. ҳамзамон дар рӯзи сеюми чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо рақобатҳои вазни 57 килограмм миёни бонувон сурат гирифтанд, ки дар натиҷа Криста Дегучи аз Канада нишони тиллоро ба даст овард. Криста Дегучи дар финал Харука Фунакубои ҷопониро мағлуб намуд. зинаҳои сеюм аз они Ҷесси Климкейт аз Канада ва Энхвилиен Лхагватогу аз Муғулистон гардиданд.